салом алайкум ба ҳамон бародарое ки дер боз видеои моро интизор буданд. Функсияе ки дар комментарие мо нависта буданд ки чӣ хел сообщениҳои удалит карданиро мо метавонем хонем ё суратҳое ки равон мекунанд сразу удалит мекунанд. Чӣ хел мо ҳамвора восстановӣ карда биёбем. барои ҳамин бародари азиз пеши видеоро сар кардан лайка биҷоқ поделиться кун ва чӣ проблемае ки телефонат дорад дар комментария бинавис. ҳатман лайка биҷоқ. бародари азиз, ман нишон метавонам ба шумо зиён программаро программаи намияй ватсремовед плюс. бародари азиз, ира метавонед программаро рос iPlay Market скачат кунед. медароем Play Market. чӣ хеле ки диден ҳаминҷа менависен. чӣ дидем Бровард. ма скачат карда диём. баъдаи скачат кардан бародаро медароен чӣ хеле ки диден ҳаминҷа ҳамаша мебурояд. бародарои азиз, ма программаро скачат карда диём. вақте дар рӯи программа медароем, дар рӯи программа нишон медиҳад алом шумо дилхоҳ программаи худро вибират мекунед. ҳаминҷа ай кадомаш бояд ба шумо чизҳои удалит кардашуда биёяд. мисол WhatsApp, Imo, Viber, Instagram, Facebook, сайтҳоям хеле чизона чӣ сообщение ки меояд удалит мешавад. метавонед ки аз рӯи ҳаминҷа нигоҳ кунед. ҳама одаме ки ба шумо сообщения менависад ва удалит мекунад, аз ҳаминҷа метавонем бидроем бихонем сообщение удалит шуда диша ва ё сурати удалит карда диша. боқӣ гуфтаниям ки бародарои азиз, дастгирии шумо пешравии мост. ман фақат мехоҳам ки мисол ягон чиз шумо айхид кунед. барои ҳамин гуфтаниям ки бародарои азиз лайка монед, поделиться кунед. чӣ камбудии телефонтон дорад метавонед дар таги комментария бинависед. боқӣ дар паноҳи худо бошед.